Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Дар ин навори тоза якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозои Душанбе аст. Бояд он барои ҳамаи шуморо махфул мешавад. Навора то охира тамошо кунед, дар видео яктаи лайка бигзорен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем, дар як ҷой бароҳат бишинен, навори моро то охира тамошо кунед. Саломат бошед. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед ба границаи Қазоқистон рафта биёед ва намедонед ба кадом компанияи боваринок муроҷиат намоед, мо ба шумо тавсия метем ба компанияи Акаи Хуршед муроҷиат намоед. ин бародари хидмон аст ва 24 соат дар хизмати муҳоҷиро ҳастай. бо нархи арзон шуморо бурда меёранд ва ҳатто барои туғрӣ кардани документҳоятон ба шумо ҳатман кӯмаки худашро мерасонад ва он нафароне ки документҳояшон проблема доранд, омада аз хонаи шуморо гирифта ба граница мебаранд. нархҳо арзон аст. номерош дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Автолайф занг бизанед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Corolla ду бародаро 2010 сол, объемаш 1.8. Ара хибшам электропакет ҳай. Чорта электропакет, коробкаш автомат ҳай. Каталогам асос. Сасани сурат. Краскашам бад неста. Номро чанд ака? 901 901 190 200. Чанд так гуфтед чӣ? 95 та. 95 бо муомила мешавад. да. Я марҳамат, занг бизанед, када қатиш муомила кунед, бо арзонам мешавад. Corolla ду бародаро 2011 сол, объемаш 1.8. ина як тамошо мекунем. Краскаш тоза аст, састани балношам бад нест. Тонировка чанд қай дига ака? 7 моҳ дига тонировка дора. Ахлош электропакет. Чорт электропакет ҳай, коробкаш автомат. Састани зур. Чанд та гуфте сирака? 910 та. 300 00 64 04. намарамад занг бизанед, накада қатиш муомила кунед. ина Pradо бародаро 2007, объемаш 4. ина як тамошо мекунем. صاحب شو هكذا خوشم یک بینید Gaz benzin mi? Elektropaket. Gaz, benzin میگن. коробка автомат. монитор дора, сасани зуд, чехол.
چند تا گفته سیر آجی؟ 200 تا با معامله میشوند. نمره 3 300 016 98 34 06 06 معلومات زنگ بزنین با معلومات پررخدش میگتونه. ассалому алайкум бародаро ва подписчикони канали Автолайф. инҷо олами чихолҳо аз магазини Автолайф аст. барои тамоми намуди мошинҳоро чихол дорем. поликтон мефурад чихол ва палаткои сифати беҳтарин овардагием. нархҳо дастрас. даставка ба тамоми шаҳри ноҳияи тоҷикистона дорем. номерҳо дар рӯи экран аст. дар ватсап имо метавонед муроҷиат намоед. биё ту ба Автолайф, пулод намешава ҳайф. мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. сифат дар ҷои аввал аст. Автолайф бо шумост. астраҷи бародаро 2008 та охираш 2009 сол. хоб моторш 1.6 инжектор, хоб расходш 6 та гуфтиё. дар 100 та 6 та мехирайн, як тамошо мекунем. чашкош радной, ягон ҷош чидаги нест. насастени балонош. краскаш ҳамзурай, ягон ҷош хиркадаги задаги хеле чӣ надора. ақибош ручной. пешош электропакетай. чихол коробкаш механик. кондиционер. салонш тозак. ами ай номро ака 55 39 39 18 чанд та гуфтеша? 70 та бо савдо мешавад. 70 та бо муомила мешавад. фақат сум варианти алиш сум қати фақат намарама накада занг бзанен бо муомила мешавад. ин Opel Duty бародаро 96 сол 1.6 як тамошо мекунем. краскаш ҳам соза, састани балонош ҳам зур. ях када ча ях хан нишон додум дар шадиден. коробкаш механика. иша 35 та гуфтӣ нака? نه 188 05 55 نه آرمد زنگ بزنین با ارزونا میشه. نه BMW бародаро 2002 سال объемش 2.5 نه یک تماشا میکنیم. салон شما میبینیم. چیش کار میکنم میگه 100% های چیکای الکترونیکا اکران تلویزیون دارو اخیبش خوشنوی یک پشو شما میبینیم. الکتروپاکت مانیتور داره. نه سیستم زور چخلوی ناو
салонш тоза. Ира чанд тафтаси? 58 با معامله میشوه 93 308 3099 فقط سون ورانتی علیش سون قطعیم فقط نمارمت زنگ زنه کدر قطعش معامله کنه میگه با ارزون هم میشوه. ассалому алайкум бародару салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиҳай бародару тамоми молҳои ороиширо ай мошиниро дорем. чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто даставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед даставка кунед ва даставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ман дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунед, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст.